бо ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз аз ҷониби роҳбарияти давлат ҳукумат баҳри баланд бардоштани савияи дониш ва малакаи касбии шаҳрвандон алалхусус ҷавонон аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. мутаассифона ба ҳамаи ин пешравию дастгириҳо нигоҳ накарда баъзе аз ҷавонону ноболиғон аз бемасъулиятиву беназоратии бархе аз волидайн истифода бурда даст ба ҳар гуна амалҳои зидди ҷамъиятиву ба ҷомеа хавфнок мезананд. дар ин замина кормандони милитсия фаъолияти шабонарӯзиро ба роҳ монда нафарони қонуншиканро дастгир ва ба ҷавобгарӣ ҷалб менамоянд, вале ҳамоно содиршавии ҷиноятҳои авбошии гурӯҳӣ, дуздиву ғоратгарӣ аз ҷониби ҷавонону ноболиғон ташвишовар буда ислоҳи ҷиддиро дар ин самт талаб менамояд. тибқи таҳлилҳои тафтишотӣ масъалаи дигаре ки ба содиршавии авбошиҳои гурӯҳӣ оварда мерасонад ин беназоратии волидайн нисбати рафтору кирдори фарзандон ва хунукназарии онҳо ҷиҳати риоя ҳатмӣ ва бечунучарои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мебошад. зеро дар ҳодисаи ҷиноятие ки тафсилот дода мешавад маҳз аз беназоратии волидайн ва дигар атрофиён сар задааст ки ҳатто дар байни иштирокчиёни он хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва донишҷӯёни донишгоҳи олии ҳудуди шаҳри Душанбе вуҷуд доранд. чунончи шоми 28 марти соли ҷорӣ тахминан соатҳои 19:40 байни ду гурӯҳ ҷавонони маҳаллаҳои Гипразим ва ноҳияи Рудакӣ бо истифода аз чӯбдаст олатҳои оҳанин муноқишаи гурӯҳӣ сар задааст ки дар натиҷа ба 9 адад автомошинаи сокинони маҳаллаи Гипразими шаҳри Душанбе хисороти моддӣ расонида шудааст. зимни гузарондани чорабинаи оперативии ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ барои даст доштан ба ин ҷинояти гурӯҳӣ 16 нафар ҷавонону ноболиғон аз ҷумла 2 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 6 нафар донишҷӯёни донишгоҳи олии шаҳри Душанбе дастгир ва нисбаташон бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. зимни пешбурди тафтишот ва пурсиши шоҳидону гумонбаршудагон муайян карда шуд ки 16 нафар ҷавонони дастгиршуда дар ҳайати ду гурӯҳ байни ҳамдигар муноқишаи гурӯҳӣ ташкил ва содир намуданд. дар гурӯҳи аввал зери роҳбарии гумонбаршуда Носиров Шаҳзод Зиёдуллоевич соли таваллудаш 1997 сокини шаҳри Душанбе ва ҳаммаслаконаш Табаров Абубакр Азамҷонович соли таваллудаш 1996 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Гипразем, Розиқов Шорух Ҳасанович соли таваллудаш 1997 зодаи ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон, Миралиев Меҳроҷ Исматуллоевич соли таваллудаш 1995 зода ва сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Борбад пеш бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст ва Ҷалолов Беҳрӯз Искандарович соли таваллудаш 2001 зода ва сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Борбад мебошанд ки ӯ низ пеш бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. гурӯҳи дуюми авбошон ки то ҳол тафтишот 11 нафарро муайян намудааст зери роҳбарии дастгиршуда Баротов Наҷибулло Саидқулович соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, Ҳамидов Анас Шодиевич соли таваллудаш 2000 зода ва сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Нахимова, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 91 шаҳри Душанбе, Баротов Муъминҷон Хуршедович соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ, Бобоев Толибҷон Фаёзҷонович соли таваллудаш 1999 зода ва сокини шаҳри Душанбе, Қосимов Саъди Маҳмадаюбович соли таваллудаш 1996 зодаи шаҳри Кӯлоб, Шамсов Сомон Муродалиевич соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат, Абдурахмонов Фирӯз Баҳромович соли таваллудаш 2000 зода ва сокини ноҳияи Рудакӣ, Бобоев Фирӯз Салимович соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ, донишҷӯи курсии дуюми донишгоҳи техникии Тоҷикистон, Давронов Беҳрӯз Маҳмудович соли таваллудаш 1996 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Баламӣ, донишҷӯи бахши чоруми донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, Бобоев Дилшод Абдуҷамилович соли таваллудаш 1997 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ ва аъзои дигари ҳамин гурӯҳ Дилшоди Файзулло соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 50 мебошанд ки шаби 28 марти соли равон дар маҳаллаи Гипразем байни ҳамдигар муноқиша намуданд. содиршавии ин ва дигар ҷиноятҳои авбошӣ бори дигар моро ҳушдор медиҳад то нисбати таълиму тарбияи фарзандон масъулият ва қарзи худро адо намоем. ин ҷавонони гумроҳу худхоҳ ҷойи он ки ба омӯзишу таҳсил ва хондани китобу амалҳои фоидабахш машғул шаванд, худро ба гирдоби ҷиноят ғуттавар намуда лаҳзаҳои пурқимати умри худро яъне ҷавониро дар пушти панҷараву чордевории маҳбас сипарӣ хоҳанд кард. ман кори кардагим хеле пушаймон ва ба ҷавонои дигар тавсия медиҳам ки ин корро такрор накунанд. ман ба ҳамин коре кардам, ба ҳамин корам хеле ҷазо гирифтаистам ҳаминҷа ва хеле пушаймон ҳастам ва намехоҳам ки дигар ҷавонон ҳамин рӯзоро ҳамин ҷоро бинанд. моро ҳо задан ва ман хостем равем
قصص همون رو گیریم کی زد اونو؟ اونو بچه های گیپلزیم از هوایی که ما رفتیم اونها رو نیفتیم بچه های ما موشین ها رو زدم شکستم و من از خودروی کردگی هم شرمونم. санаи 26 марти соли 2018 ба кормандони милитсия хабар расид ки дар кӯчаи Шамсӣ воқеъ дар шафати маркази савдои Саодат ду гурӯҳи ҷавонон бо ҳар гуна овлод мусаллаҳ қасди вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ ва содир намудани ҷинояти аввуширо доранд. бо расидани хабари мазкур аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ва шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино гурӯҳи оперативӣ созмон дода шуда дарҳол ба ҷои ҳодиса ҳозир гардиданд. дар натиҷа дар таваққуфгоҳи автомошинаҳои назди маркази савдои Саодат ва маконе ки тибқи маълумотҳои оперативӣ бояд ин ду гурӯҳи ҷавонони мусаллаҳ ҷамъ шуда муноқиша менамуданд, 8 нафар ҷавонони бо корт ва олатҳои бурандаву халанда мусаллаҳ бо автомошинаи тамғаи Nissan Maxima аломати қайди давлатиаш 244101 ва автомошинаи тамғаи Mercedes-Benz рақами давлатиаш 6767 AD01 дастгир гардиданд. инҳо Раҷабов Абумуслим Мансурович соли таваллудаш 1994 сокини шаҳри Душанбе соҳиби автомошинаи Nissan Maxima, Мирзоев Дилшод Маҳмадҷонович соли таваллудаш 1989 сокини кӯчаи Туниси шаҳри Душанбе бо тахаллуси адам, Раҳимов Фурқат Муродалевич соли таваллудаш 1994 донишҷӯи курси чорumi донишгоҳи аграрии Тоҷикистон сокини шаҳри Душанбе, Беҳрӯзи Фато соли таваллудаш 1992 сокини ноҳияи Варзоб ва аз ҷониби дигар бошад Шарифов Муҳаммад соли таваллудаш 1994 соҳиби автомошинаи Mercedes-Benz, Саидов Ҷаҳонгир соли таваллудаш 1995 Шарипов Далер Ҳабибуллоевич соли таваллудаш 1999 ва Ҳасанов Хайём Амонуллоевич соли таваллудаш 1993 сокинони шаҳри Душанбеи кӯчаи Доди Худоев мебошанд. ҳангоми дастгир шудани ин ду гурӯҳ аз гурӯҳи аввал 4 адад кордҳои калон ва аз гурӯҳи дуюм бошад 2 адад табар, 1 адад мехкашак, 2 корд, 1 болға ва 1 адад чӯбдасти оҳанин ки бо мақсади содир намудани ҷиноят оварда буданд дарёфт ва мусодира карда шуд. сари вақт ба ҷои ҳодиса ҳозир гардидани кормандони милитсия кирдорҳои ҷинояткорона ин ду гурӯҳро пешгирӣ намуд, вагарна имкон дошт чандин нафар саломатии худро аз даст дода маҷрӯҳ ва ё аз ҳаёт маҳрум гарданд. вобаста ба ҳолати ҷойдошта нисбати 8 нафар ҷавонони дастгиршуда бо моддаи 32 қисми 3 237 ва 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне авбошӣ ва қасдан расондани зарари вазнин ба саломатӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. масъалаи дигаре ки имрӯзҳо боиси ташвиш аст ин дуздиву роҳзанӣ аз ҷониби ҷавонону нобулиғон мебошад. ба қисми навбадории раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе оид ба сар задани ҷинояти роҳзанӣ дар кӯчаи Раҳмон Набиеви ноҳияи Фирдавсӣ хабари фаврӣ расид. баъд аз ба ҷои ҳодиса ҳозир гардидан кормандони милитсия муайян намуданд ки як гурӯҳи ҷиноятпеша бо мақсади ба даст овардани маблағи пулӣ ба нуқтаи қабули оҳанпора ҳуҷум намуданд. дар содир намудани ҷинояти роҳзанӣ шаҳрвандон Латипов Аминҷон ки пеш 3 маротиба маҳбасӣ гардидааст ва Муҳиддинов Садамшоҳ солҳои таваллудашон 1998, Худоидодов Амриддин соли таваллудаш 1991 ва Рӯзе Файзалӣ соли таваллудаш 2000 ва ҳаммаслаконашон Шоҳин ва Шералӣ ки айни замон дар ҷустуҷӯи ҷиноятӣ қарор доранд гумонбар дониста мешаванд. ин гурӯҳи ҷиноятӣ шабона дар манзили истиқоматии ба иҷора гирифтаи Шералӣ воқеъ дар кӯчаи Испечаки ноҳияи Сино нақшаи содирнамоии ҷиноятро таррезӣ намуда бо пешниҳоди Рӯзии Файзалӣ ки аз мавҷудияти маблағҳои пулӣ дар нуқтаи қабули оҳанпора огаҳӣ дошт онҷоро мавриди ҳадаф қарор доданд. Мам ҷамоа оҳан фурӯхтагиам чӣ дора ҳам медоре 800 сум 1000 сум дора. Ба рафтем да гуфт мерам да дури мошин рафтем шитем ама каса ки кайрах бо шера дидем. Ба шера дидем шер гуфт оз ҷамъият бестем амём ба шер омад ака амин гуфтиш ки ам хеле ама ба хоҳиши худаш мерава ки ама гуфт о ба хоҳиши ама мерава. рафтем ба пеши родом чӣ гирифтем хеле ниқоб гирифтем ба ама каса барафтем аму ба сари пула. гумонбарони ин ҷиноят ба воситаи автомошинаи Худоидодов Амриддин ба кӯчаи Раҳмон Набиев рафта бо олатҳои ба сифати силоҳ истифодашаванда аз қабили табару болға мусаллаҳ гардида ба соҳибони нуқтаи қабули оҳанпора шаҳрвандон Раҳмонов Нодир ва Сабзаев Ҷурабек ҳуҷум намуданд. онҳоро зери лату кӯб қарор дода як адад ҷевони оҳанин ки дар дохилаш маблағҳои пулӣ буданд тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор карданд. خیلی اومدم دهن درم خیلی پوشیده بود دهن در هوی کردم من خدم یکم خیلی در اومدم اینم اینجا که وجام خیلی جام با آهان زد کم که اینجا دم خیلی غلط دیدم اینجا شتگی وجود اونجا شتگی کسی من خیلی سبدم اونجا در اومدن نمیشه همه کسا رفیقم همه کسا در اومد منم دویدم در اومدم همه یا بچه‌ای که مرا به علامت تو زدم رایم زدم غلط دیدم اینجا همه رایم زدم غلط دیدم اینجا خیلی پیش ایستادم
قپیدم گفتم بسم اینجا غلطه بود سفر گرفتم برو اومدم رفتم اومدیم اینجا ما با اکای همین نظر توار اینجا گرفتیم ما اکای همین تروبا را گیریم شما با توار زدمش اکای همین تروبا خطی شوین در اومد مش قجه دکش خیلی خوش اومد چیدم اینجا سفر گرفتیم اینجا ما کی سفر گرفت همین تو چی را گرفته ما یکی از سوفا گرفتم برو اومدیم هم با تو زبور کردیم برفتیم زدنمون همینجا چیز هم سیف مونه ما چیزمون گرفتن رفتن تلفن به دستم تلفن گرفتن خیلی امر اومدن اینجا زدن جوش همش مایب کانسر روش چی بتسن یک جامرام غلط بود جامرام هاش رفت دیگه ما را اینجا خیزوندن نموندن یا وهانی دروز دادشون گفتن نخی کی میکشیم بعد ما همجا شیدم سیف گفت بگی رفتیم سیف گرفتن گریختم برفتن گумонбарони ин ҷиноят ба хотири рӯпӯш намудани кирдорҳои худ ба оромгоҳи деҳаи зафари ноҳияи Сино рафта бо шикастани ҷевон 4000 сомониро аз они худ карданд. гарчанде сарфи маблағҳои бемеҳнат ба дастомада осон бошад, вале ҷавобгарии сангинеро дар назди қонун дар пай дорад ки ин гурӯҳи ҷиноятиро мебояд баҳои онро пардозанд. ҳоло гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташон бо моддаи 249 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. санаи 28 декабри соли 2017 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 ноҳияи Фирдавсӣ байни як гурӯҳ хонандагони синфи 11 ин муассисаи таълимӣ муноқиша ба миён омад. аз беназоративу хунукназарии масъулони ин боргоҳи таълимӣ дар вақти соати дарсӣ байни шаҳрвандон Сайриддини Зоҳир ва Саъдуллои Фирдавс дар роҳрави ошонаи дуюми мактаб занозанӣ рух дода Сайриддини Зоҳир Фирдавсро зери лату кӯб қарор медиҳад ки дар натиҷа ҷоғи чапаш осеб мебинад. خلاص شو هذا مش نازل يفتون اسكالا في داس استيلا كانك مش فاضو مش تاريخ سام خمسة زاد вақтҳои охир баъзе аз ҷавонон ноболиғон ба ҷинояти дуздӣ даст мезананд ки ҷои нигарон нест. як гурӯҳи ҷиноятӣ ки чанде дар ҳудуди деҳаи теппаҳои шарқии ноҳияи Шоммансур ба дуздии молу ашёи шаҳрвандон машғул буданд, дар натиҷаи гузарондани коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ду дар ноҳияи Шоммансур муайян ва дастгир гардиданд. дар содир намудани чандин лаҳзаи ҷинояти дуздӣ шаҳрвандон Дустмуроди Убайдулло, Ғуломов Шоғулом, Қурбонов Кароматулло, Сунатуллои Фозил ва Ғуломов Тоҳир солҳои таваллудашон 2001 истиқоматкунандагони шаҳри Душанбеи гумонбар дониста мешаванд. ин гурӯҳи ҷиноятпеша бо маслиҳати пешакӣ санаи 20 сентябри соли 2017 бо мақсади тасарруфи ниҳонии молу мулки ғайр ба манзили иstiqomatии шаҳрванд Мирзошоев Наҷмиддин истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе маҳаллаи теппаҳои шарқӣ ворид гардида аз он ҷо маблағҳои пулӣ, ҷавоҳирот, ноутбук ва дигар молу ашёи арзишмандро ба яғмо бурданд. ин гурӯҳи ҷиноятпеша бо содир намудани ин кирдори ҷиноятӣ ба ном бурда дар маҷмӯъ ба маблағи зиёда аз 40 000 сомонӣ зарар расониданд. гумонбарон кирдорҳои ҷиноятиро идома дода аз ҳуҷраи дигари манзили истиқоматӣ зикр гардида ки дар он ҷо шаҳрванд Ҳақназоров навҷавон соли таваллудаш 1988 иҷоранишин буд, ғайриқонунӣ ворид шуда аз он ҷо маблағҳои пулӣ ва як миқдор ҷавоҳироти тиллоиро дуздида ба ҷабрида зиёда аз 50 000 сомонӣ зарар расониданд. боз ин гурӯҳи ҷиноятпеша санаи 7 декабри соли 2017 аз манзили истиқоматии шаҳрванд Додарҷонова Гулчеҳра 3 адад ноутбук ва як миқдор маснуоти заргариро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд ки дар натиҷа ба ҷабрида ба маблағи 34 000 сомонӣ зарар расониданд. бо гузарондани корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки ин гурӯҳи ҷиноятпеша дар содир намудани 13 ҳолати ҷинояти дуздии гумонбар дониста шуда ба шаҳрвандон тақрибан 200 000 сомонӣ зарар расониданд. вобаста ба далелҳои зикр гардида парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мавриди зикр аст ки пешравию шукуфоии ҷомеа маҳз аз насли солиму босавод вобастагии калон дорад. аз ҳар як нафари масъул дар таълиму тарбияи ҷавонон талаб карда мешавад ки нисбати ояндаи фарзандони худ бетараф набуда баҳри решакан намудани ин падидаи номатлуб дар ҷомеа саъю кӯшиш намоянд. зеро дар бештари маврид маҳз бемасъулиятиву хунукназарӣ аз ҷониби волидайн ва атрофиён нисбати таълиму тарбияи фарзанд оқибат ба сар задани ҷинояту воқеаҳои гӯшношунид меанҷомад.